парлумони тоҷикистон пурзур намудани ҷазо барои шиканҷаро баррасӣ кард. имрӯз дар парлумони тоҷикистон зимни ҷаласаи шӯрои маҷлиси намояндагон таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров лоиҳаи қонун дар бораи пурзур намудани ҷазо барои шиканҷа ва пешгирӣ намудани он бо мақсади иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалии Тоҷикистон дар самти ҳуқуқи инсон баррасӣ шуд. тавре дафтари матбуотии парлумони тоҷикистон хабар додааст, лоиҳаи қонуни тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятии тоҷикистон бо мақсади иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалии Тоҷикистон дар самти ҳуқуқи инсон ҷиҳати пурзур намудани ҷазо барои шиканҷа ва пешгирии он таҳия карда, бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Тоҷикистон пешниҳод шудааст.